Салом алейкум бародаро, ина сечка. Мотор Д, автомат. Ҳуҷҷати солона дорад то охири моҳ. Ина ҳолати берунаш. Краскаш сарапи надорад. 4 баллон, 4 диска, 90. Багажиш маҳкамай. Нози дранша тамошо мекунем. Дидари пеш электропакет, кондиционер, ҳамаш кор мекунад. Я заводичка, ака. Мишка. На мотор. Чанд сум гуфти ака? 65,000 бо савдо мешава, алиш намешава. Алиш намешава. Мотор Д ако. Коробка автомат, кондиционер кор мекунад. Документ то охири сол ай. Номро та гап за ака. Номро 88 41 766. Дар зери навор мемонам, занг зане, савдо мешава. Ина Opel Hatchback, мотор 1.6, ҳуҷҷати солонаш ягон ямо думои дига мондагиай. Газ бензин ҳардуш кор мекунад. 4 чашки заводской хичай 96 сол ай. Краскаш чоткиай, сарафи надора. Нигоҳ кунед ако. Ягон расход надора, губкават кадаги тайёрай, мошин молодёжни кадагиай. Полни молодёжни кадагиай. Багажиш маҳкамай. Не 4 баллон, навай, калпак задаги, тайёр задаги, пусидаги ягон чи надора. Не дранша мебини. Дар ручной. На. Апгрейд сидени мега дора. Чанд сум гуфтид аго? 38,000 бо муомила дорам. Мошина нигоҳ кунед ако, губкават кадаги тайёра, газ бензин кор мекунад. 4 баллон нав, ҳуҷҷат ягон 2 моҳи дига дорад. 4 чашки заводской хиче. Краска тайёра, молодёжни кадагиай. Номро чанда ака? 988 13 13. Алиш намешава. Алиш фақат гов мол. На, алиш мешида яко гов мол кати. Бо ягон гов ам битен, боло ягон мошини арзон ам битен мешава. Ассалому алейкум дӯстони азиз, старти бозии нав дар YouTube канали Некрус Шоу. Номи бозӣ BMW хош мешавад дӯстони азиз. Дар бозӣ 100 та призи беҳтарин, 4 та шоҳҷоиза мошина, нигоҳ кунед чӣ хел мошинакҳои базеб мондагем ва 96 та дига конвертои пулӣ. Нархи чипташам арзон ба ҳама дастрас мешавад. 30 сомони тоҷикӣ, 250 урусӣ. Рақамҳои душанбестиву WhatsApp дар болои навор мебурояд. Скриншот карда бигирем ки дар давоми навор дига намешавад. Такрорш мекунам +992 033 324. Дар WhatsApp салом менависӣ, маълумоти пурра оиди бозӣ, картаи Сбербанк ҳамаи чира равонат мекунем. Метавонӣ чипта бигирӣ. Шахсое ки ай душанбести сум равон мекунем, пеши ҳамин номро 992 033 324 бизанед, сумтон мегзарад. Чектона дар WhatsApp роӣ кунед. Ба 30 сомони чипта мегирен, шумо чӣ бурд мекунед? Нигоҳ кунед, главни шоҳҷоиза BMW E60 бо тахаллуси BMW Qosh дӯст. Бародаро, Toyota Yaris соли 2008, мотор 1.1. IT кора кам мехӯрам, мумкин ягон 5 литр, 6 литр ё 4 литр бихӯрам. Документ солона 10 моҳ дора. Нигоҳ кунед, ҳолати берунаш ина тамошо мекунем. Мошин вагона як даст гаштагиай.
ولی کراسکای خیلی چیز اوستو شیدگی نیست ماشین 4 دیسکا заводской خچای موی دکابر اینا اکا درآمدگی میگه багаж اوی که اکا برنش نگاه کنه اینا багажش ما ایده کمی برای کاربری خونه اجایی بوده اینا багажش جایی از запаска همی یگون ما ایده چویده اینا запаска هم داشته اینا حالتی سالونش همه بینیم اوزی نگاه کنید داری قفو روچنوی داری پیش هم روچنوی ندرانش مکانیک ماشین واگن درآمدگی ای موی دکابر یک دست گشتگی ای چند سن گفتید آقا 70,000 بو معامله داره علیش نمیشه علیش نمیشه نمره چنده یکا 908 98 89 50 زنگ زنین حتما معامله داره ماشین واگن اکو نگاه کنی نی استراجی سالش 99 سال موتور یک شش پرستوی گاز بنزین کار میکنه موتور نو کدگی حجت سالونش یگان 5 6 مورد دیگه موندگی 4 بالون نوای اینا برنش نگاه میکنی اکلیماتر رادیاتر همش نوای ماشین به سراپی همه کراسکش 70-80 فیزا گویم خطونا میکنی اینا برادرها 4 балон 4 диска навай на фарой қафо на багажеш топ тоза чашкиёш варид дора ака ягон чашки варид надора биё ку ака дран шаҳ нишонте ина 4 дар электропакет ина майтафон кор кардес ина чихолош ай дрнш тоза ака дрн тоза ака ина ҳолати моторш ина чашкиёш ина фигураи пеша нигоҳ кунед нако чихела акилометриш навай мотор нав мотор кардаги чанд сум гуфти ака 52,000 бо муомила мешава алиш намешава номро тагаб зака 907 024201 занг занен ака ҳатман савдо мешава иншоалло ассалому алайкум дӯстони азиз старти бозии нав дар ютуб канали некрус шоу номи бозӣ бмв қош мешавад дӯстони азиз дар бозӣ 100 призи беҳтарин 4 шоҳҷоиза мошина нигоҳ кунед чӣ хел мошинакҳои базеб мондагем ба 96 таи дига конвертҳои пулӣ нархи чипташам арзон ба ҳама дастрас мешавад 30 сомони тоҷикӣ 250 урусӣ рақамҳои душанбестиву ватсап дар болои навор мебурояд скриншот карда бигирем ки дар давоми навор дига намешавад такрорш мекунам плюс 992 033 324 дар ватсап салом менависӣ маълумоти пурра оиди бозӣ картаи сбербанк ҳамаи чира равонат мекунем метавонӣ чипта бигирӣ шахсое ки ай душанбести сум равон мекунем пеши ҳамин номро 992 033 324 бизанед сумтон мегзарад чектона дар ватсап рӯӣ кунед ба 30 сомони чипта мегирен шумо чӣ бурд мекунед нигоҳ кунед главни шоҳҷоиза бмв e60 бо тахаллуси бмв қош дӯст нигоҳ кунед бародаро опел астра мотор на акилометр навай 4 чашки заводской айхча солиш 2008 газ бензин кор мекунад гази евро 4 дора короче газиш заводской айхча 3 моҳ ё 4 моҳ ҳуҷҷат дора дискаҳо заводской айхча нигоҳ кунед деталоша нигоҳ кунед ягон чи сарапин рапин надора мошин тоза ҳай на фигураи қафош на ягон чиз задагӣ надора мошин гази заводской хитшай мошина ҳолати салон мошина хеле заводской хитшай мошин
4 електропаркер ҳама чӣ дора мултирул ҳама чӣ дора консонерш кор мекуна консонерш ҳамина кор мекарда чанд сум гуфти тағо чанд сум 68000 бо муомила дора алиш мешава алиш намешава номрота гап зака 981 03 02 52 занг зане бо муомила мешава алиш намешава бародаро Opel Vectra любителои Vectra ҳастай я лайкора мезанем Vectra-ра тамошо мекунем нигоҳ кунед мотор модел транзит на воздухкардагӣ тайёра утилизатсия ҳуҷҷати солона надора газ бензин кор мекуна газ бензин кор мекуна на 4 дискаи прастои калпак 4 балон нав чешкиё варид надора ҳозир бо нишон метиҳем сурат ҳолати берунашинаак деталора нигоҳ кунед ягон сарафи надора мошин нав краска кардагӣ тайёр кардагӣ бозор биромадагӣ ина чашкиёш ина дранша нигоҳ мекунем дари қафо ручной ҳолати салонаш дари пешам ручное салонаш магнитофон ҳама чӣ чотки кор мекунад задагӣ пусидагӣ ягон чӣ надора 4 чашки заводскои хича яка акклиматораш навай мотор тоза шудагӣ тайёра чанд сум гуфти яка 33000 бо муомила дора номрота гап зака 900 36 1997 алиш намешава ака 33000 бо муомила дора 4 чашки заводскои хича